در موج برنامه اطلاعاتی خبر. президенти мамлакат аз бошишгоҳи одамони асри санг ва шаҳри мунк дар ховалинг изҳор доштанд. дар гузашти полковник абдуҷамил шукуров собиқ сардори раёсати зиндонҳои сӯхт. форел бошиногоҳ яке аз иншооти ҷашнӣ дар шаҳри хуҷанд. ҳушдори гурӯҳи толибон ба ширкатҳои ҳавопаймоии афғонистон. дар қазоқистон сатҳи камбизоятӣ боло рафтааст. дар натиҷаи чапа шудани пул дар вилояти Москва 49 қирғизистонӣ маҷрӯҳ шуд. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Муниса Атамуллоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз мавзеъҳои таърихӣ дар ноҳияи Ховалинг ибрози андеша карда дастур доданд, ки сайёҳони дохилию хориҷӣ ба онҳо бештар ҷалб карда шаванд. тибқи иттилои котиботи президенти мамлакат роҳбари давлат изҳор доштанд, ки ноҳияи Ховалинг бо таърихи бостонӣ ва фарҳанги ғании худ маълуму машҳур мебошад. қайд гардид, ки дар ҳудуди он шумораи зиёди ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ аз қабили мазори Султон Увайси Қаранӣ, боғ осорхонаи восеъ, шаҳри Мунки қадим, бошишгоҳҳои одамони асри санг ва маъбади буддоии чепол мавҷуданд, ки барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ бисёр ҷолиб мебошанд. аз ин лиҳоз обод нигоҳ доштани мавзеъҳои табииву таърихӣ ва ҳарчи бештар ҷалб кардани сайёҳони дохиливу хориҷӣ аз ҷумлаи вазифаҳои муҳимтарини роҳбарону масъулони ноҳия ва кумитаи рушди сайёҳӣ ба ҳисоб меравад, омадааст дар матни суханронии президенти мамлакат. ба гуфтаи пешвои миллат, илова ба ёдгориҳои нодири таърихӣ ва табиати зебои ин диёр, муҳайё сохтани инфрасохтори зарурӣ барои рушди сайёҳӣ, ба хусус сайёҳии табобативу экологӣ ва ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ яке аз воситаҳои асосӣ бо ҷойкор таъмин намудани аҳолӣ ва беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии сокинони ноҳия мебошад. таъкид гардид, ки ин раванд бояд дар доираи чорабиниҳои солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ вусъат дода шавад. абдуҷамил шукуров собиқ сардори раёсати зиндонҳо дар вилояти сӯхт дар синни 68-солагӣ аз олам даргузашт. як манбаи наздик ба хонаводаи марҳум ин хабарро ба Спутник Тоҷикистон таъид кард ва гуфт, ки Шукуров барои табобат ба бемористони клиникавии Суғд бо иллати илтиҳоби шуш интиқол шуда буд, вале санаи 25 сентябр ҷон ба ҷон офарин супорид. Шукуров дар хона табобат мегирифт. 2-3 рӯз пеш ба бемористон интиқол ёфта санаи 25 бандагӣ карданд, гуфт манба. полковник абдуҷамил Шукуров соли 1952 дар деҳаи Хистияварзи ноҳияи Бобуҷон Ғафуров таваллуд шуда буд. ӯ бештар аз 40 сол дар муассисаҳои ислоҳии вазорати адлия дар шаҳрҳои Истаравшан ва Хуҷанди вилояти Суғд кор кардааст. аз ҷумлаи иншооте, ки ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри бостонии Хуҷанд бунёд мешавад, тарабхонаи Фарел дар соҳили рости дарёи Сир арзёбӣ мегардад. тибқи иттилои котиботи шаҳрдории Хуҷанд, раиси шаҳр Маъруф Муҳаммадзода бо раванди сохтмони тарабхонаи Фарел дар соҳили Сир шинос шуд. тарабхонаи Фарел барои ҷалби сайёҳон, ба хусус хориҷиён, нигаронида шуда, дар атрофи он барои шаҳрвандон мавзеъҳои истироҳатӣ бунёд карда мешавад. аз ҷумла бунёди як шиногоҳ ба нақша гирифта шудааст, омадааст дар иттилоия. манба афзуд, муассиси ширкати Фарел Муҳсин Шодиев буда, иншоот аз таҳхона ва 2 ошёна иборат буда, дар масоҳати 960 метри мураббаъ сохта мешавад. ба иттилои котиботи раиси шаҳр, тарабхонаи Фарел дар рӯзҳои таҷлили Наврӯзи соли 2021 мавриди истифодабарӣ қарор дода мешавад. гурӯҳи толибон ба ширкатҳои ҳавопаймои Афғонистон ҳушдор додааст, дар сурати бетаваҷҷӯҳии меҳмондорони ҳавопаймоҳо ба мавозини исломӣ дар пӯшиш ва ороиш ба онҳо ҳамла хоҳад кард. гурӯҳи толибон бо интишори эъломие ба ширкати ҳавоии Камэр ихтор додааст, ки агар то як ҳафта меҳмондорони зан ҳиҷоби исломиро риоят накунанд ва даст аз ороиш бар надоранд, ҳавопаймоҳои ин ширкатро ҳадафи ҳамалот қарор хоҳанд дод ва масъулияти баъдӣ ба дӯши мудирияти Камэр хоҳад буд. на толибон иттилоъ додааст хабаргузории ирна. бинобар иттилои манба, толибон ҳамчунин гуфтанд, ки меҳмондорони зан ҳақ надоранд бидун маҳрами шаръӣ вориди ҳавопаймо шаванд. дар эъломияи толибон омадааст, ки тамоми ширкатҳои ҳавоӣ мукаллаф ба пайравии ин аҳком ҳастанд.
дар қазоқистон теъдоди аҳолии дорои даромади камтар аз меъёри зарурӣ барои зиндагӣ дар пасманзари паҳн шудани коронавирус то ба 5.7% афзоиш ёфтааст. дар ин бора сомонаи таҳлилии финпром хабар додааст. сатҳи камбизодӣ бештар дар вилоятҳои туркистон, қазоқистони шимолӣ, ҷамбил ва камтар дар шаҳри нурсултон, қарғанда ва атирав мушоҳида мешавад. дар ду шаҳри қазоқистон алмато ва чимкент нишондодҳо назар ба соли гузашта бадтар шуданд. сатҳи фақр дар алмато 6.2 ва дар чимкент 6.4% ташкил медиҳад. пажӯҳишгарон мегӯянд ин тамоюл дар қазоқистон дар пасманзари коҳиши фаъолиятҳои иқтисодӣ ва оқибатҳои коронавирус ба миён омадааст. ҳамин тариқ теъдоди аҳолии дорои даромади камтар аз меъёри зарурӣ барои зиндагӣ дар қазоқистон ба 1.1 миллион расидааст. дар натиҷаи чапа шудани пули пиёдагузаре дар ноҳияи ступени вилояти Москав санаи 27 сентябр 49 шаҳрванди Қирғизистон ҷароҳат бардоштааст. сафорати Қирғизистон дар Русия хабар медиҳад ки 4 тани онҳо бо ҷароҳатҳои вазнин дар беморхона бистарӣ шуданд. мақомоти қудратӣ ва тафтишотии Русия ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд. айни замон масъалаи пардохти ҷуброн ба қирғизистониҳои зарардида баррасӣ мешавад. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон санаи 29 сентябри соли 2020 дар шаҳри Панҷакен ҳавои боронӣ дар назар аст. ҳаво рӯзона 9-10 дараҷа ва шабона 10-12 дараҷа гарм мешавад. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаи дигар шуду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.